салом алайкум дӯстон. ҳолатҳое мешавад ки баъзо ин хел нишон медиҳад заст шӯрани канал ё закодировани канал. баъзеҳо гумон мекунанд ки ҳисоби антенна, яъне ки ҳисоби параболистика. бародаро, дар ин ҳолат ҳисоби параболистика намешавад вақте заст шӯрани закодировани гуфт. барои вақте ки дата ҳами частотае ки качество ва интенсивия бировард бародаро, дар ин ҳолат лаган ҳама соза ҳисоби лаган намешавад, чунки ҳами ду качество ки бошад бародаро ҳисоби лаган намешавад. дар ҳолати ҳисоби лаган мешавад бародаро, ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. ҳолатое ки ҳисоби лаган мешавад бародаро, сигнал отсутствует мегӯяд, яъне ки мавҷ нест, ина мавҷу нест, тор ҳаст, таҳ нест. Ина бародаро, ман барои мисол антеннаро пушташ ина ҳуйкам. Ин барои мисол буд бародаро. Дар ҳолате ки мисол ҳисоби лаган бошад ё ҳисоби кабел якҷош кандагӣ бошад бародаро, ин хел нишон медиҳад сигнал отсутствует. Дар ҳамин ҳолат бародаро, гунаҳгор фақат антеннаро кинед, ҳисоб лаган мешавад. Ин буд чӣ гуна фаҳмем антенна вайрон аст ё ин ки пакетҳо симкарта кор накарда истодааст. Боқӣ дар паноҳ Аллоҳ бошед.